Ассалому алейкум дӯстони азиз, сазе назани саломатиё хубай. Ассалом фаришта апай Анифамо хушхабар духтаро, хушхабар ба муштариёни апай Анифамо. Нигоҳ кунед, як магазини калони хушрук шудагиан марамад метавонед биёед. Дига дуюм қатор неву ҳаштум дарвозара шумо даҳум қатор биёед ҷои апай Анифамо ҳамқа киртои фасон овардагиан. Имрӯз а фаришта кати ҳамаша нишон метиҳем, нархоша мефаҳмонем. Аз як модел чанд нарх шумо дагай бовар мекунед. Ина марамад нигоҳ кунед. Ишаишта хушру, ишаишта хушру. Точкаи нав шудагием ба муносибати точкаи навмон барои шумо аксияи беҳтарин кардагием. Духтаро ҳамашон молои новинка, качествои беҳтаринанд. Шумо медонед молои мо якум дастаи духтаро. Размери балшимеркарам овардем, размери духтарои харобакодам овардем. Барои очо. Ина нигоҳ кунед. Барои модароям беҳтарин варианто. Марҳамат биёед. Медонед ки апай калонии ма апай Анифамо арзон мефурӯшад. Бои барои точкаи навмон бу ҳамаш скидка духтаро. Беҳар моделҳои новинко бисёр шидагие мо барои шумо якта абзор мекунем. Борора бинед духтарако аксияи калон ба муносибати кушодашавии магазини нав аксияи калони грандиозни дар ҷои апай Анифамо шуморо интизорай. Бозори Корвон тарафи Тилло бозор байни ҳафтуму ҳаштум дарвоза мешавад. Даҳум қатор ҷои апай Анифамо биёед духтарако. Духтаракои хушрӯ, нигоҳ кунед, апай Анифамо дар магазини навшон анами хел новинкои фасон овардагай ба муносибати кушодашавишон боша ҳамаи ҳаминора аксия эълон кардагиан. 190 сомон. Чанд сум буд пеш фаришта ино? 250 сомон будан ҷои шудуш. Ба духтароне дубар кушода касоне ки хоҳанд ки васеъ кушанд ай дубар кушода тан карда мешавад. Диде на духтаро чӣ хушрӯ. Копия люкси Дубай чӣ қадар модели базе бадаҳам. Ма амира шумода 1200 сумашу 800 сумаша нишон дода будам. Ина марҳамат 190 сомон. Апай Анифамо магазини нав кушодагиан барои магазиншона кушодан ина шумода аксия эълон кардан 190 сомонӣ. Бозори Корвон тарафи Тилло бозор байни ҳафтуму ҳаштум дарвоза даҳум қатор духтаро. Дига дуюм қатор не, даҳум қатор биёед пеши апай Анифамо. Касоне ки омадан наметонанд нависен доставкатон мекунанд. Бинед чӣ хушрӯа. Ина размерои калонам доранд, майдаам доранд. Охи бинед чӣ зебандая духтаро. Марамад интихоб кунед. Даравакак доставкатон мекунанд ё ки биёен аз наздик пушен, бинен, харидорӣ кунед. Сангош материалш качествои беҳтарина. Духтароно гуфта намона ино фабричниям. Мо точкаи нав кушодем ба ҳамаи муносибати точкаи навмо ҳамаи нархомона аксия кардагием. Беҳтарин духтарако успед кунен ки тамом нашава. Аксия рафтестай духтарако успед кунен аз аксия қафо намонед. Ина двойкои оригинал киртапочои оригинал каседа дар кораи марҳамат апай Анифамо бори новинка овардагай магазини нав шудагай. Ино аму якум бор омадан ко оригиналош якум сорт чай заводскойшай духтаро. Ина марҳамат биёен материалшам бинену вайшам духчам аҳамиятен тамоман фарқ мекунад. Ҳамаш фарқия дора материалошон фарқия дора. Ино чанд качества доранд хитон аллакай медонед духтаро. Не ки мо якум сорча барои шумо аксия кардагием. Бо биен хитон ай наздик бинед. Бинед чӣ қадар дубойчка шумо барои шумо скидка кардагием 150 сомон. Диде на духтаро 150 сомон марҳамат бадаира бинен ва ҳамқа хушрӯи. Ина аҷоибот хушрӯвай ҳамагӣ 150 сомон дар мағозаи нави апай Анифамо. Бозори Корвон тарафи Тилло бозор даҳум қатор байни ҳафтуму ҳаштум дарвоза мешавад. Даҳум қатор ира бинед чӣ фасонай. Ина гирбишнаки фасони хушрӯ бори бишкека иам 150 сомон духтарако. Ана хеле болопушакоям ҳаст 150 сомон. Марамат каседа дар корай биёен ҷои апай Анифамо. Духтаро ду тарафа мепушен. Нигоҳ кунед чӣ болопуши фасонакай. Бисёр надорем и актиора барои клиентҳо барои подписчикои вайо дочинки и ҳанифшоп кардагием
اینا دخترا دیده نه برای شما اکثر رفته استای 150 سومون شدگی انمی بالا پوشای 250 سومونه برای مگزین شونه ناوک شدن دخترو یک سای مرامت بیاین از پیش با پوشن بینن اگر اومدن نتونن بنویسن دستافکتون کنن بزرگ کاروان طرف تیلو بزرگ بین هفتم و هشتم دروازه دهم قطار جایی اپای حنیفمون خوشروگی کرتا را بینند دخترها میشوه که بالا پوش بریم پوشید میشوه کرتا بریم خچنا توقع میپوشن هم خوشروان همه همینا پشیفای ترکیه پشیفای دوبایی مرحمت جای اپای حنیفه موده ارزان شدگی چه خیلی گفتم مگزین که نو که شدگن همه همیده اکثر رفته است نگاه کنین درباره مدل تنهایی ما گپ فقط دادیم مدل تنهایی پوشیدگی که ستاره دخترها همین چند سمه این 250 سوم این مدل که شده که بر هوای خوش روی این دخترو 250 سومون میشوه من میدونم که کلینت های مودم خیلی چیزا به حد خوش رو دخترو راسویتکو خوش کتیای بینن چه خفاسون ایشایش دخش روی این مرمه دخترو مدل ستاره را انتخاب میکنن ای فرشته را انتخاب میکنن همش خوش رو نگاه کنن آخه بهترین وریانتن من مدل پوشیدگی هم عجایبات همش 250 میان 250 اینا کدومش هم میگیرن دخترو 250 سومون مرامت сор панино белмандо качествои нас замок доранд сангош ҳамаш сваровски оригинал аст стиркада ҳечиш намешаванд но тарсида гирен духтаро размерош акои бузбаланда свободна мешаванд اینا دخترو размеро همش هسтай اینا ببینن چه تنادا خوشرو میسته هم размери کالوندا خوشروای هم размери майдадам عجایباتای من راستش اگر امیدوارم نشون اینا نگاه کنه بازار کاروان طرف تیلو بزرگ دخترها بینی هفتم و هشتم دروازه دهم قطار جای اپای حنیفه مو دخترها دیگه پیش اپای حنیفه مو دهم قطار بیاین اینا همسایه استورش دیگه اینا مرامت کدام روز فرشته هم همیجا میبیایم دهم قطار آمدن نرخ ارزان قطعی دهم قطار هم با کسا ملیت اکافارو و همیجا اینا دخترها بیاین کدام روز فرشته هم میبیایم چی من مرحمت بیایم اینا دخترکو انمی ماتریالی تنسلام خوش روی باور میکنین تنده عجایبات راحت ای باور کنین دخترو درخواست کنین اکثر رفته استای مگزین نوک شده گه اپای حنیفمو نگاه کنین همه 400 سومونه کرتا یا موجوده اپای حنیفمو برای شده شوی مگزین نوشون نرخی را چند کردین 280 سومون مرامت اینا بهترین نرخ بیاین دخترو сангошам сангои оригиналай паплинои тенсл новинка оригинал бо кнопочка дорани ҷошо دیده نه دخترها چه فسانه که من مرحمت تنسلوی اریگینال گلوی بهترین رزمیرو تا 60 هسته مرحمت این مدلش فسانه با قفاش نگاه کنن ویچچکا داره عجایبات میسته خلاصه این پوشیدگی چونم بیننده چه خوش رو چای خلاصه تماشا بدونی عزیز کدومش که در کار ایتونه کو حتما مغازه اپای حنیفه ما بیاین بازاری کاروان طرف تیلو بازار بینی هفتم و هشتم دروازه دهم قطار منه من مرامت بهترین وریانتو با نرخی دست رس ای پیش مشموده نشان تیم دایره بینین سنگچش و ایتیگرشقه خوش رو 56 размераш мо бинед دخترها باور کنین اینا 56 هدین چه خیلی است размери 60 дорад منه باور کنین اینم تنسل خوز 400 سومون گفتستین لیکی 280 سومون اینا دخترها دخته دیدن چه دختی فسانی خوش روی 450 فروشانه که به حد کلینتاشا دوست بداره پای حنیفمو подписчикоша акция بهترین کده جا فرشته گپ زده است از کادرم گفتی گپو بازار کاروان طرف تیلو بازار بین هفتم و هشتم دروازه دهم قطار من نگاه کنین ایش هم بیدن ایش هیچ دخش روی خودش بار می آوردایده دیدن رو بکادا میاره و پا بزبالو داده برای بهترین وریانت اینه سپت کنین اپا جانو بیاین
Ana model духтарако хушруги киртара хитон бинен аҷоибот фасонай материалш бо тенсилай тенсилай материалш сабук роҳат духтаро марамат ду расветкаи фасон дора касседа дар корай биёен апай ҳанифа мо магазини нав кушодагай ҳама чишона арзон кардиян чанд пул кадани на чанд смай اینو 290 گیریم 290 сомон мана марҳамат ина ما همین وعده دادم که ارزان میکنم ارزان ина духтаро диде на тагошон пахта ҳай паплинан ранги чихел ки ипек ҳастай ку тагошон пила пахта пахта ҳай болош тенсилай тенсил маънош ки ҳами мепуши дамарако мерай бине чӣ қадар хушрӯай ина духтаро диде на аҷоибот ина касседа дар корай метавонен биёен анамхе тенсилои фасон анамхел ва ёи хушрӯра аҷои апай ҳанифа мо харидорӣ кунен аҷоиб стили одамзебай гӯкунен рангшам рангои одамзеб ям 290 сумая мурош ҳамаш мурош кори дастие рабочие пешешку украшения муҳрои кори дастӣ дора мана нархш 290 сомон фақат ма дар инстаграм менависонанд ки размерои фалшумерка ина марҳамат ҷои апай калони биерако ина ҷои апай ҳанифа мо заказ кунен доставкарам доранд мебаранд мерасонанд бозори корвон тарафи тилобозор байни 7-8 дарвоза 10 қатор марҳамат ира бинен чихел хушрӯай аҷоибот фасон моделако ишаишда хушрӯай ишаишда хушрӯ ина касседа дар кора як борак и глянцеви ипекай духтаро мана марҳамат ира чанд сум каден ино 350 ино духтаро тагошон пахта ҳай неми ҳамаш метражни корои дастия моли оригинал худаш маълумай тугмоша бинен чӣ қадар хушрӯай ирози ма 1000 сомон бугум шумо мехарен фарқш намекунен не ки мо бояд 450 фурӯшем не ки апам шумода арзон карда ина марҳамат 350 сомон ина диде на фариштада 450 сомон ҷои апай ҳанифа мода 350 сомон биёен бо нархи арзон анамин намуд киртора харидорӣ кунен арзон фурӯшай духтарои наилани тенсил паплина беҳтарин качествоҳай ирам новинкаи коллексияи 2025 нав оварде меборамо ҳамаш корои дастӣ и тугмоша бинен аҷоиб хушрӯай дар тана фасони бад мешина духтаро бетариф марҳамат духтаро ҳеҷ вақтай мода намерава бо пилус багатия метонен дар туи марако пушед ҳама ҷода мешава пушен духтаро бовар кунен беҳтарин вариант размеро ҳамаш ҳаст ина дар кортон боша биёен омада наметонен рақамҳои апай ҳанифа мо ҳастай нависен доставкатон кунам марҳамат кунен биёен ай аксия ақиб намонен духтаро кадр гирона тамом сар мекуне съёмка кадестам уже очкиёт падарка ина виб модел ирӯз шумо дар намхе киртаи фасон нигоҳ куне киртора бинен духтаро чихо хушрӯай ва иша бинен ишаишда фасон ишаишда фасон ина диден духтаро киртаи фаришта маъқулайтона айстора маъқулай марҳамат биёен пеши апаи ҳанифа мо бозори корвон тарафи тиллобозор байни 7-8 дарвоза 10 қатор ипек пушидая ира бинен иё чамплиан хушрӯая 350 сомон хушругиша диден духтаро 350 сомон ина марҳамат апай калони мо ҳама вақт барош скидка мекунам мо 350 гуфтастем мо пас пасаки арзон мекунам ина диде на духтаро бо арзон мешава 350 сум бо арзон мешава нигоҳ кунен чихо хушрӯвай ина ин модель пушдагира бинен духтаро чихо хушрӯ 180 сомон ва ира бинен 180 сомон ин размерош чӣ хелай размерош то 56 48 56 то 56 размер будай диден то 56 50 фурӯхтастанд дар чанд сайт не ки мо 180 сомон бо беҳтарин духтарако дидена ҷои апай ҳанифа мода ҳама чи арзонай биёен бозори корвон тарафи тиллобозор
байни ҳафтуму ҳаштум дарвоза даҳум қатор. сторамоку гарза Ту я моделе ки аллакай видео кардем ра пушиди омадӣ. Мара меган ки не, мара меган ки гап намезани. Хай беса навбат брасане, бад гап занам. Мара кушкинен фақат подписчико. Ина марама духтарако биёем ай пеш бине. Аҷоиб киртои хушрӯ, нархҳои беҳтарин. 200 сомон. Касоне ки қимат харидагия хафа нашаве. Не бори наваи 400 сомон, 400 сомон. не 200 сомон ина 200 сомон диде. Шармандагони азиз ина марҳамат нархҳои шармандагонст ки дар ҷои апаи ҳанифа мо Дада бора мегам занам ба худо. ира мо видео кадаи мохи Кай кадем? ҳози ха гап зан Дада бораш гап занам ба худо. майли микрофонату даметем гап зан Тенсла чанди кади ёра? 350 Тен соли ай ҳамон. Дар ма 400 сомон дам, 350 ҳамиҷа шармандагони азиз. ина марҳамат биёен ҷои апаи ҳанифа мои магазина навк шудагиам Мегем механдаем, мо ҳама шуморо дӯст медорем, мо уже омӯхта шудагем қати шумо. Духтаро мақсади ҳамаи мо чие Камтар ки ҳазлу шӯхӣ кардем. ҳазла шӯхӣ мо барои чие ки масалан ҳамамон радноем да. Ҳама касаб Ина духтарам биёен навк шудагем, ҳама вақт дукони навк шудагӣ ихелае ки бо аксиё ҳаста, бо арзон мекунам мақсад ихеласе. Доставкарам хоҳем, доставкарам дорем. касе омада наметона нависен доставкатон мекунам Айноми стора брендшоп, мелек шоп. Ҳама шоп ай номи ҳамаи шопош мо да арзон мекунам Дар охир кирда падарка мешавад чӣ? ҳамаш даст мискитка шава тамом Духтаро биёем. духтаракон медонем чи анамин намуд тиграко се намуча овардай се нархша апаи ҳанифа мо барои шумо овардагай бовар кунед нархҳои беҳтарин нархҳои дастрас ина магазини навк шудагия нигоҳ кунед 180 сома доранд 200 сомона доранд духтаро баъд 250 сомона доранд анаи моделош 180 инаи диден моделиш 180 сомон то 58 размер аст иш чанд сомая ишам 180 сомон ина духтаро и фасонора размерои калон мепурсиден марамат ҷои апаи ҳанифа мода омадагиай размерои калон а модел пушидагиш чанд сомай ино 250 ана ин моделиш 250 сомон баъд инчунин 200 сомона ҳам дора я бурак 200 сомонаша нишонитен ана ин модело боша бо 200 сомон духтаро ино ҳамаш пашифои туркияй ина марамат каседа дар корай ҷои апаи ҳанифа мо биёян материалошон итальянкои оригинал беҳад хушрӯ мулоимак сабукак сангчоошон оригинали сваровски шишагӣ мана се нарх омадагиай кадом намудаш дар корайтона ҳамагӣ мисол аз 180 то 250 сома ҳаст биёен тамошо кунед интихоб кунед харидорӣ кунед ин магазина навк шудаги апаи ҳанифа мо духтаро барои кушодашавии магазини худшон анами чизо арзон шуданд бозори корвон тарафи тиллобозор байни 7-8 дарвоза 10 қатор инчунин анам хе двойкачиҳо омадагиянд итальянкои оригинал то 60 размер ҳаст двойка мепурсиден ина двойка 150 сомон ҳамагӣ бовар мекунен духтаро мана марамат танада роҳатай бовар кунен беҳад хушрӯ моделако нархи беҳтарин 150 сомон духтаро омада натонен нависен доставкатон кунанд духтарако нигоҳ кунен хучхи хушрӯаи двойка марҳамат аз ду тараф разрез дора мешава ки замокати маҳкам кунена беҳад хушрӯ материалаш ранги дубайский материало астако киртоанам хелеай ҳамхо фасона ҳичи намешава мана марҳамат апаи ҳанифа мо магазини навк шудагиян ина нигоҳ кунед анам хедвойко овардиян арзон духтарако 280 сомон дидена 280 сомон материалашда гап нест двойкача беҳад фасонай мешава ки полни замокша маҳкам кунен хоҳен разрезкати мепӯшен беҳад варианти хушрӯ ино 350 сомон буданд ҳози ки магазина навк шудаги апаи ҳанифа мо барои шумо аксия эълон кардиян 280 сомон размерашон чӣ хелай надида нархҳои ҳамаи хоҳарошона задан арзон кардан 280 сомон размеро чӣ хелай
размеро стандарт ай вай ай стандарт ай духтаро не то 54 тақрибан мешава о духтарако марҳамадина касседа дар кораи пеши апай ҳанифа мо биёен бозори корвон тарафи тилло бозор байни 7-ум 8-ум дарвоза 10-ум қатор дида нарасвед коша як бораки дига ай пеш нишонтон батим материала хушругиша диден духтаро я намуд мулоима я намуд фасонакай аҷоибот хулоса дар кортон боша дархост кунед доставкатон мекунанд 480 сомон духтаро бовар мекунед ина ипекои фасони хушрӯ дар ҷои апай ҳанифа мо 480 сомон шид беҳад фасонакан купра ипекан ина дидена 600 мефурӯхтан ҳозир ин магазина нав кушодагиан духтаро 480 сомон кардан марамад успед кунен тамом нашава бинен қахшруан иша ишда фасон иша ишда фасон мана марамад ма рақамошона мемонум касседа дар кора интихоб кунен доставкатон кунанд ёки биёен бозори корвон тарафи тилло бозор чандум байни 7-ум 8-ум дарвоза 10-ум қатор 10-ум қатор манаҳа марҳамат ҳамсояи ситора шидагиан аяпай зумрат хулоса биёен аз наздик як бурак ипекошона бинен на танҳо ипек балки тамоми киртоошона арзон кардагиан барои кушодашавии магазини навшон ина духтаро дига 2-ум қатор наравену анами 10-ум қатор биёен пеши апаи ҳанифа мо мана ҳама намуди куртоошон акция шидагиай барои кушодашавишон нигоҳ кунед купроошон иша ижда хушрӯ иша ижда хушрӯ размеро ҳамаш ҳастай касоне ки омада наметонанд духтаро бори дигар мегем марамад муроҷиат кунед доставкатон мекунанд